ту вай ба ҷое кор метӣ, вай ту дуздӣ мекунад. кадомет ки кор мекунӣ, ҳамин корро мекунӣ, аз ту бар ин беақл одам набудааст дар дунё. агар шумо ба вай сарф на кадом миллатай, шумо кор ба гирифту, шумо ҳавай ба хиёнат кардед, намози хондагитонам намедонам чӣ хел бошад. Конечно, намозатон ба ҷои худашу, неки гуноҳаш боз зиёдтар. Чунки одами медонистагӣ савол то есть пурсиш зиёдтар аст нисбати одами намедонистагӣ. вай сарфи назар шумо куҷо кор мекунед, бегуна ба куҷо ба кор мекунед, ягон вақт ин кора накунед. корхона ба вақте ки шумо пул метиҳад, леви даромад кардана сар накунед. вай корхона ба вай дузиай, вай ҳаромай. анамун нони ҳарома мебиёред, бачаҳотонро метиҳад, бари ҳамон бачаҳотон зеҳнаш кун, фаҳмашаш кун. дирӯз хотир ва нишон додам, ақли одам ҷамъ шудан мегирад. ҳамин луқмаи ҳаром хӯрда, ҳамин ҷи луқмаи ҳаром, всё ақлаш кӯтоҳ шуда бурафтан мегирад. анамон бача ту худа ҷунимар кардани бари 100 сум пул. анамон бача ҳаёташа ту сӯзунда истоди. ту бар ин додо дар кор не вай ба. ту вай азоб ба мемонӣ ҳаёташа. мефаҳмӣ чӣ хел азоб ба мемонӣ? як умр вай бача роҳаша намеёба зиндагӣ ба. аксе ки ту нони ҳаром оварди хӯрондӣ. вай соҳиби компания ту ба ҷои кор сохт, ёрдам кард, соҳиби корат кард ки ту азоб накашӣ. бекор ки мемонӣ илтимос мекунӣ ку. неки кор ба гирифт, аста леви кардана сар мекунӣ. хӯрока медузанд, либоса медузанд, маҳсулота медузанд. ин кора накун охе. вообще накун ин кора. рафиқат қад ки бизнес мекунӣ, якта як сума дурӯғ нагӯ. дурӯғ гуфтӣ, ҳамон чи ҳаромай. ҳамо ҳарома овардӣ, зарараш сами интересно, ту ба зарараш намерасади. чунки ту худат ҳароми уже. ту уже баданат ҳаромай. ту хӯрди чизи ҳарома. ту ҳамон ба одат кардӣ. неки анон бечораи кӯдаку фарзанда ин хел накун. ва ё гунаҳгор неянд. ҳаёти воя насӯзон. ягон бор хонаотон набиёред, ноне ки ҳалол кор накардед. набиёред. вообще набиёред. ин беҳа азобаш сахтай. ҳаёт ба азоб мекашам фарзандтотон. фарзандҳои донотона аста аста зеҳнаша гум карда, ақлаш кӯтаҳ шуда мебуравад. ман 20 чанда пример дорам. 20 чанда. раиси колхозҳо, мудири фирмаҳо, бисёраша омӯхта бурумадам даври ҳамин союз кор кардагиҳо, винзаводҳо, ман ҳамин фондариҳо арақ буд, ваяр директорош, тамоми ҳамин вая омӯхта бурумадам. сарчӯпуно мола саришта мекардаги. анако анализа ман мегум, худотон хулоса буроритун, майла? ҳамин одамое ки ман анализ карда бурумадам, якта бачаш девона шудагиай. ёк якта писари нағзаш ҷунимарг шудагиай. ҳамаш самиграни исключение нест. ё ки худаш аз 7 сол то 15 сол парализован хоб рафтагиай. аз 7 сол то 15 сол чӣ вақте ҳаққи ҳамон гова дузид, а колхоз дузид, ҳаққи мардума гирифт. шумо гумон мекунед ки ин дунё соҳиб надора? шумо мебинед аз пеши гов гирифтед, аз вай гирифтед, ҳеч ки надид? ин гаптон хатоай. ин гаптон хеле хатоай. худтон анализ кунед, шумо хеш шута бордоритон ки охе. шумо бам ё рафиқотон ҳаст ку. якта хешбачам шофири колхоз буд, камазис буд, фақат намедонам мумкин нашкури мекард, чӣ кор мекард, ҳамин бачаҳош гул бар ин бачаҳо ақл не. худаш ҳаме қад тавоно, ҳаме қадар нунти одам, ҳамин бачкунаш калон шудану фақат додош ба ғурбат мебиёрад. ҳамин бачае ки калон шуду, пагар шумо ба доимо қаздор мешаду, шумо маҷбур мешед аттай қарз кашида гиреташ, вай ғазаби худо. баъзе вақт мебинам сарет пирунсариш ба ҳамин хешбачам опой дидам мерезада вай ба. ман ягон каса намехандам бачаҳо, ман дилам месӯва ба. ман ина шумо ба нишон гуфтам, ҳамчун олим гуфтанам, анализ карда дидам. шумо гумон накунед ки ҳаёт шумо ҷавобаш нодода қарза ба қиёмат мемонад. не, ҳам ин дунё ба азобаш мекашӣ, ҳамон дунё ба. помир рафтам, 4 сол пеш аз ин дарс додам помир ба. аз помир гашта омадам ба раҳба, бегаҳ шуд, шаб шуд, дар омади Данғара ба ҳамин кифтирос ба кафеҳо буданд, ҳамонҷо баистодем ужин кардем.
ҳамонҷо ужин кардем, ҷо нест кишинам кафе, ҷо нест. Нигоҳ кунем якта каровот аст, каровот холе, якта одам шитага. Ба гуфтам акоҷон манам қабатту мошинам чой хӯрам. Гуфтам биё бачам. Нигоҳ кунем як одам еми здорове такой, ҳамин тоҷикои мо ҳақиқатан мардуми хушрӯано. бовар кунед гапам роста. Бовар кунед ман дунё гаштагам. Ман дида истодам. Агар мардуми мо худаш ба ухаживат карда, дуруст либос пӯшида гардад ку, ин хел ба қаду басти зебо мардуми хуб кам ҷо ба аст дунё ба. баъзе одам мебини лилипутай, баъзеш мебини чашми дуруст надора, баъзеш мебини непонятно арматур баринад. мардуми мо ҳамин хел кифту бозуи бақуввати хушрӯи ҳусни зебое дорад ки ҳавастун мерад. нигоҳ кунам ҳамин амак шита. баъд анча суҳбат кардам, амаке гуфтам шумо чӣ кора? баъд гуфт ки ман камазистам додарҷон, ман далнабои шикам. гуфтам чанд ба буромади? гуфт 65-66 ба. баъд ман одами учёне дия, доимо ҳамин чиза омӯхта мегардам. гуфтам акоҷон як чиза савол метиҳам, ҳамин гапҳои ман ба ҷавоб тед, чӣ ки ман бисёр ина омӯхта истодам. ҳамон солҳои ҷангам вай далнабои шик буда кор мекардед ё не? гуфт кор мекардам. баъд гуфтам акоҷон он солҳо қим буду, одама мекуштан, мепартофтанд барои бораш шуда, барои мошинаш шуда. якта хеш бачи мана қариб кушта партофтам, ҳамин бору мору мошини ҳама дода бурафт. илтимос карда ба зур ҷавобаш додам. баъд гуфт ки додарҷон вай солҳои душман ба нишон натед, ман сарам бисёр гурзондам. ман гуфтам ман ба медонед чӣ даркор? як чандта нақл кунед ҳамон историyaҳо ман ба даркор. чӣ ба ки шумо вы говорите точно правда как был. ҳамин хел дия. ман гуфтам ман ба ин чизҳо донистанам даркора ки фаҳмам ки ҳамин ба одамо чӣ хел шуд. ман гуфтам ҳамон шумо ҳамон вақтҳо рекатёро бисёр буд, пули чиза мегирифт, моли мардума мегирифт, бозор ба омада чизи мардума мегирифт, хунаш ба даромада гову моли мардума мегирифт, зӯрӣ карда мегирифт. ҳамон одамо ҳамин хилоқати вохӯрдед ё не? ба гуфт ки конечно. гуфт ма ҳамин мошин ба станка ба местодем меомадан автомат қати мегуфтан давай мегирифтан мебурдан. хай баъзе вақт мо мегуфтем бензин надорам ман додарҷон, ҳичи надорам, охи ман ҳичи кор накардам. мегуфт ки меомад мегуфт автомат қати маҷбур мекард заправчика давай заправка ҳаддаш аст вай бечора заправчики накунад. вай представе кунед вай одамам ки қарзу гараб карда ҳамон бензин овардагай бо ин зӯрӣ қати мегираташ. нигоҳ кунед мегуфт меомадан бозор хӯрока пурока зӯрӣ қати мегирифтанд. ман гуфт пеши чашми ман бисёр беақлиҳо кардам мардум. шаб ба омада гову моли мардума мегирифтанд, зино мекарданд. пеши додару падару модараш ба хоҳараш бурда зино мекардам мегуфт. ман гуфт ҳамин чизҳо аз чашмам ба дидам. ба ман гуфтам гӯш кун, ман ба як чи даркор. баъд анакун тинҷӣ шуд. ҳамин одамо ҳаёташ чӣ хелай? ягонташи мешиносӣ ё не? ман гуфтам гӯш кун акоҷон, ман ҳамин учёне ҳастам, бисёр илм ба кор карданам. ман медонам ки ҳамин хел одамо максимум 7 сол нағз зиндагӣ мекунад. баъд аз 7 сол сикл тамом мешавад. вай бояд ки азобаш сар шавад. ин крайним 15 сол. бовар ки ҳамин гапагам чашмош ҳам ту ҷиста бурма. гуфт ту авлиёи чиаи? гуфт акуҷо медонӣ? ман гуфтам гӯш кун акуҷон. ман аввал мегум гуфтам анализи кардагима, баъд ту гӯ бинем ки чӣ хел шудагиай. ман гуфтам бояд ки ҳамин одамо ягонташ девона бошад. вай бояд ки девона шад. нони ҳаром бисёр кушуд, одам девона мешавад. ҳамин ҳаёт худаш вай мекунад ки ту дига зарара нарасад дигароба. ман гуфтам бояд девона бошад. ё рассеянный склероз, ё рак, ё девона, психологически девона. бояд ки ҳамин хел шавад. гапаша бинед. гуфт ки нисби ҳамин бачаҳо мурд. ман таги 35-37 каша меонам. нисбаш ҳамон ҷангҳо ба куштаншон мурд. не ки як 12-та 13-таш ҳай. якташ гуфт подземный ходи вай ба сирк ба девона шудагӣ попрошайниш карда 6 дай. рекатёри бақуввати калон буд. худованд забонаша мегирад, ақлаша кӯтоҳ мекунад, вая албатта бояд девона шад. ман ина дидам ди охир, анализҳо ба ман бисёрай. ранги девона мекунад, мепартод ки ҷамъият ба дига зарараш нарасад. баъзеш дӯзӣ кард, вай кард турма мешинонад ки ман шавад ки вай ҷамъият ба зарараш нарасад. фаҳмидастоди ту? анакон вай гуфт дута сети дигаш зилёни бозор ба ҳамин хел попрошайне карда гашта истоданд. вай ҳамин хел зеҳнаша худованд кун мекунад ки то ҳамин дараҷаша кун мекунад ки вай ақлаш намегирад чӣ кор кунад. фаҳмида истоди ту? чизи каса нагир, луқми ҳарома набиёр, фарзандат ба нате, зану бачата парализона карда мепартӣ. ин кора накун. падари ман чӯпон буданд. баъд аз падарам мурдан,
مادرم میگفتن که پدرم میگفتن که اهم گنده ترین مال کسب رسیدن ای. پدر من گذاشتم، من 1 ساله صغیره بودم، مادرم میگفتن که اهم چیزی که میگفتن پدرت، همه میگفتن که با خدا نکنی و چیزی کسب رسد. انا کن. وقتی که پدرم گذاشتن، ما 1 قطعه مال داشتیم. مال دومش به نیستی گم شدن میگرد کو. است کم شده و رفتن میگرد. بعد 1 تا چوپون بود، همین 10 سال مولای ما دستگاه بودن. با من اومدم گفتم که همین مولای من 1 بار گفتم پاچکش کو من بینم. پاچکش میونه چی میشه؟ از پاچکش قپیده جدا کرده میبینی. بعد اون وقت من صنف 6 بودم، صنف 6 میخوندم، طلبی مکتب بودم. خاطرم باید بر اومدم پیش مال، گفتم مولا من نشون تی، هم تو نگاه کرده بینم 1 گوسفند 3 بار نشونم میتاد. من این کله قشقا دیدی؟ با اون تو میرم میگشتم، من این پاچک سفید دیدی؟ همون 1 گوسفنده. بعد گفتم من گوش کن، آواز نم داشتم، بابای آواز همین تو من فریب کردنی. من آدم گفتم خیلی نه، من آدم نماز خونم، دروغ نگم. با گفت خوازم از ساقتی میزنم، کلت میپرد میبرود. من گفتم مول خودم پرسم، من کلم میزنی که میبریم. اینترست آدم بودی تو. گفتم پاشکش کنم بینم. باید که من با 80 چند تا گوسفند تیاد. چون که بول خودم آخه. دادا از دو پدرم هم تا که 500 تا مال موندگی. کشیده گردگه بینم 20 چند تا زیاد نمیبرد. من گفتم من مالام تو میگیرم آشنا. من این خیلی انسانی ام. من مالام میگیرم. من خوردم آدم شریعت دور شدگی نیست، من میگیرم. من گرفتم آوردم آقلم. مادرم گفتن چی با مال گرفت آوردی؟ گفتم مادر من نمیتونم که مال من وای آدم بتیم که من با دروغ گفت. ممکن نه. این ممکن نه. گرفتم و دیگه بچه‌ها دادم. بعد همون وقت همون آدم گفتم تو سخت پشیمون میشی. گفت چی با؟ گفتم این چیز یتیمه، چیز میراثه. تو این برسیدی. باید این کارو تو نمیکردی. تو باید این کارو نمیکردی. بعد گپش نزدم دیگه. همین آدم تاگی 22 سال است که عائلش پارالیزون خوابه، پسر بهترینش دیوانه 18 سال است خوابه. زنش هم 3 بود، پسرش هم 3 بود. شما گمان میکنید که چیز کسی میگیرید این دنیا صاحب نداره؟ شما گمان میکنید که چشم و به خوک میزنید دنیا صاحب ندارد؟ سخت خطا میکنید. برای همون کارگر همون کارخونه که شما کار میتید نکنید، نگیرید اون چیزا.